Салом алейкум ҳама каса. Сёмкаи навбатӣ Фатайни 12-тонага соли ҷанг Союза ба фикри ман да пеши главный цилиндрши барои монтаж демонтаж Фатайни бақувват будане ки я дубор кор кардем. Кабин шамасе кабин стрела 60 метр союзио кабинои яъни муставоят задагия ба фикрам сангош камтар пеш кунем сангош регулировка мешавад барои релси судагия мера мебиёд ба фикрам лестницааш мефурӯӣ мебурӣ лестницааш зур будане ки бур омадем кайф кардем ахе лестницаҳо прамояи лестницаҳои ховкадагия баракӣ зур айда барои бур омадан ина лестницааш лестницаи дири кабин мебурӣ дири кабин мебурӣ ина дири кабинаш ричакои Союз трах прах короче рафти кор кардӣ ёша намедонем ки барои гуфт ки барои сангоша қафо пеш овардан ай гуфта гав бачаё ки намедонам короче повороташ тормозаш дамҷа тормоз амиҷқи меистад тормоз қати иҷосик дай болош сигналай сигнал мекунем сигнал пешкаш аҷоиб будай ин кабиниш ҳами кабиниша як каса ҷо мекӣ дига каса раҳ наметӣ боло буроем мегӯем чи пеши мотор буроем ё бисмиллоҳ ҳар якта роликае ки стрела кареташ даги ҷо боша ин карета мотори карета цепа диди цеп мотори грузовик редукторша ба фикри барои монтаж демонтаж стрела стрела хай уҷа шит битай уҷа сангоша болоша хали я ҳодиса да я ҳодиса кран кишидам я бире меги усно бире я сангош да боли чархои судагия регулировка мешава вай гуфт ки мера мебиёяд ка гуфт намедонам ки мера мебиёяд дурӯғ гуфт рост гуфт қафошам яй дига 12-тонага Фатайнои соли ҷанг ҳама аҷоиби шумо да чӣ баишид интерес шид ролика бич хали мера да трост меояд каратит мешавад да танаи барабан ягон ҷо трост намегиреза начи таролик ҷихидагия мерава майда майда ҷамъ мешавад хайнам хали ролик кукамчи сёмко боша саломат бародаро майда майда бифурӯем дига чешмо намешастам